ҳамсари ман қисми д аз номи бародармон Сайдикром. Як рӯз ваъдаи ишқ буд, як рӯз ваъдаи туй. мо ҷашн пӯшидем 2 сол рафт. хушбахтем ҳардам монаи худо. ман хостам орзумат дидам зани беҳтарин. ту дар дунёи ман моҳи ман ангуштарин дани. гулҳои зиндагии мо нав шукуфта атри ишқ дод. зиндагии мо ширина тоза чӯ фасли баҳор. ҳаёти ма сайфаи тоза дар китоби зиндагим. сархати умри ширини ма ҳамсари беҳтарин. гулҳои зиндагии мо нав шукуфта атри ишқ дод. зиндагии мо ширина тоза чӯ фасли баҳор. ҳаёти ма сайфаи тоза дар китоби зиндагим. сархати умри ширини ма ҳамсари беҳтарин. ай рӯзе ки ту да ҳаётам ҳаёти ма дигар шид. ба дили беҷон ҷон овардӣ. дунёям рӯшан шид. зиндагӣ ба худаш дошта як маънои ширин. вақте чашм такшои да барат зани беҳтарин. агар гадо бошӣ шои вақте ҳамсари хуб дорӣ. агар миллионам боша зани бад бидон ки хори. аввал муҳаббату ишқ зиндагия ишқ ширинтар. иншолло гирди мода фарзандо бо мешава хубтар. сабр да гирдоби зиндагӣ ҳамсафар таямсар. ту разиқ шида намемонам мегаби ки да барат. ба ишқи ту алиш намекунам. ягон хел ишқа ту рашк накун. ягон боғ намегирад ҷои биҳишта. қалби ма хонаи дили ту бо занҷири умр баста. худо мере ки дамо дод ҳеҷ вақт намеша шикаста. лаззати дунё зани беҳтарин. умри бо баракат худо да ҳама мард насиб кунда ранги мо хушбахт. гулҳои зиндагии мо нав шукуфта атри ишқ дод. зиндагии мо ширине тоза чӯ фасли баҳор. ҳаёти ма сайфаи тоза дар китоби зиндагим. сархати умри ширини ма ҳамсари беҳтарин. гулҳои зиндагии мо нав шукуфта атри ишқ дод. зиндагии мо ширине тоза чӯ фасли баҳор. ҳаёти ма сайфаи тоза дар китоби зиндагим. сархати умри ширини ма ҳамсари беҳтарин. ҳар саҳар настрени хуби ма провожати занака. бегоҳи пешвози хуб мегирад дунёи аллакай. безан ҳаёт надорам мард. мард безан нестаи мард. мора ба дунё ки овард ки мора кадак мард. дӯст дорен ҳаёт кӯтоҳай оилаи одаме рост. фарзанди нек тарбия зиндагӣ ба раҳи рост. худо фариштаи насиб гардон ки мада шодам. файзи баракати ту насиби зиндагӣ ободам. як қадам дур шавам ай ту ҳамуқам мешам ошиқтар. ту омадӣ оварди бахта зиндагимон хубтар. то ҳастам ошиқ мемонам гарчи пири кампир шем. ҳамнафас дар оғӯши якдигар диқуша пир шем. зиндагӣ бо орзу ширин ай меша ҳамаш амалӣ. ҳам фарзанда ҳам набера худо расонад ба пирӣ. да мушкили зиндагӣ ту чароғи роҳи торик. зиндагӣ ма ту рӯшан кардӣ меҳри пок дорӣ. гулҳои зиндагии мо нав шукуфта атри ишқ дод. зиндагии мо ширина тоза чӯ фасли баҳор. ҳаёти ма сайфаи тоза дар китоби зиндагим. сархати умри ширини ма ҳамсари беҳтарин. гулҳои зиндагии мо нав шукуфта атри ишқ дод. зиндагии мо ширина тоза чӯ фасли баҳор. ҳаёти ма сайфаи тоза дар китоби зиндагим. сархати умри ширини ма ҳамсари беҳтарин.